دختری خوب در این زمانه پیدا نمی شود. چرا ما چنین عقیده داریم؟ دختری ناخوب و یا به اصطلاح مشهور فاحشه از مادر تولد نمی شود. بله، فاحشه از مادر تولد نمی شود. فاحشه را ما مردان اختراع می کنیم. دختری غریبی را که دیدیم از غریبیش سوء استفاده کرده به عزتش خیانت می کنیم و اسمش را می مانیم فاحشه. Падик Той рӯза пас мезадем духтароро духта тухми шайтон астан духтарорам дил дора соат се шавай духтаре да кинҷираҳай ва гуфт мо красавӣ ки духтари бераҳай хостум ки фаҳмам чида даст мезанам ба и кор хит ки таваллудиш 2001 бидай ба худо тира чӣ маҷбур кард ки кори ҳаром мекунӣ ту ба и кори дига духтарора бадном мекунӣ мега кӯдаки мине ки да қичоқи ҳаркаси ма дайраи ҳаром нарафту майрӯи ҳавасам чӣ маҷбуруд кард ки рафтӣ ба як кори ҳароме мега ки як номардера дӯст медоштум замоне ӯ мегуфтак ҳаёт ми мегуфтак ҷисму ҷон ми не ки баъди корша кардан мара партов да чорни ваъда дода ки метам ҳаёти беҳтарина не ки гирех рафт Россия вақте гирифт духтарима фоҳиша зери таънаи ҳамаи мардо шидай як савол ҳамин фоҳиша ай модар пайдо шидай гирем ҳаром нестай духтарора зиёдаш ҳаром мардеҳа ки бозӣ мекуна ба ҳиссиёташ фоҳиша мардера меган ҳар рӯз қати ҳар духтай бо забон дароз да пас задани духта омӯхтай мо бояд да ҳаёт мард бидана ёд гирем билҳавас нашем мутоқа як духтара ёр гирем духта ноз дора бардор ноз шабу монда бараш ради кайфат квартира ва калянбар набараш зод рӯзиш да телефоне падаркашка қуръона набурору шайхона бугу 5 вақт намоз хона худованд дӯст медора ҳар як бандаи ё шиша танҳо аз барои аллоҳ дӯст дору шиша ба задан омӯхташ накӣ назаниш бе ягон чӣ ҳақоратам накуниш дар як кори мелӣ чӣ қар кард намон ки рава ту бояд ёвӣ диша нагӯ ки рафтак агар миёвом маид аз рӯша вақти аввал меган ишқам ишқи аввала якм шавад видо меги ҷонат фидо ёри навай духтари бечорада чашми тар додию болай ёри нави ту пас мондай садбала болай шояд ай бимарам буд ки ишқм рафт барбод як даста гули мара хор кардам ба файзобод и чилмиса репи ман мантиқи мазмун дора духта тухми